давраи гузариш ҳамчун давраи камолоти рӯҳӣ ва ҷисмонӣ барои наврасон тақдирсоз аст ва дар ин марҳилаи синну солии волидайнро зарур аст нисбати фарзанди худ бетаваҷҷӯҳ набошанд, зеро дар ин синну сол оқибати рафтору амали худро наврасон андеша намекунанд. Аз ҳамин гуна беназоратии волидайни худ сӯистифода намуда сокини 18-солаи шаҳри Хуҷанд Шаҳрванд Қосимов Диловар Дадоҷонович дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд даст ба содир намудани ҷинояти бисёрлаҳзаинаи дуздӣ зад. Сабаби каҷрафториҳои номбурдаро тафтишот ба бемасъулиятии пайвандонаш рабт медиҳад, зеро дар бевақтиҳои шаб дур аз муҳити хонавода қарор доштани ӯро падару модар монеъ нашудаанд ва ин ба он оварда расонидааст, ки гумонбаршаванда Диловар Қосимов дар якчанд ҳолат ҷинояти дуздӣ содир намуда бо усули шикастани қулфи дуконҳои хизматрасонӣ ва мағозаҳо молу таҷҳизот ва маблағҳои пулиро тасарруф карда ба соҳибкорон зарари моддӣ расонад. Онангоми шабгарда чи намефтам ва шаб бевақт шаб намедашам. Ва ҷиноятҳоро шабона содир кардед? Пишки ҷам хорафт ба хон ошам шабхора рафти будам. Гумонбаршаванда Қосимов, ки нав ба синни 18 даромадааст, пеш суд шудааст. Номбурда соли 2013, ки он вақт ноболиғ буд, бо ҷурми содир кардани ҷинояти дуздӣ доғи судӣ гирифтааст ва каҷрафтории навбатиашро тасодуфӣ гуфтан ҳам нашояд, чунки ӯ аллакай дар содир намудани дуздӣ таҷрибанок аст ва дуздиҳоро касбӣ анҷом додааст. Чунончи номбурда бо роҳи шикастани қулф бо истифода аз амбур ва олоти мурваттоб аз мағозаи фитафурӯшӣ воқеъ дар кӯчаи Ленини шаҳри Хуҷанд маблағи пулӣ 1000 сомонӣ ва 2000 фитаҳои сабдорро бо арзиши умумӣ 4000 сомонӣ тасарруф намудааст. соҳибкорони мағозаи меҳрони ҳамин кӯча бошанд аз чапдастиҳои ӯ 8000 сомонӣ зарар диданд, ё ин ки дар кӯчаи шарқи шаҳри Хуҷанд бо ҳамин усул вориди устухона гашта якчанд намуд таҷҳизотҳои техникиро ба маблағи 1250 сомонӣ дуздидааст. من شبانه میرفتم بر چارکی گرفته زمان که ما دیویدی درست میکنه کرد در اینجا درانده دیویدی گرفتم مرتفان کامل گرفته دیدم. مغازه دیسک فروشی باشه؟ مغازه دیسک فروشی و دیسک یک دیویدی کامل. با در کدام حالت تو جنایت صادر نموده؟ با یکان جای دیگه یکان جنایت دیگه صادر نموده؟ تو این عربی دیدم. در کجا؟ در نموده. بازره و بازره پوشش. شما را کس همراهی میکرد یا خودتون توخه بوده؟ خودم بودم. феълан аз рӯи далелҳои ошкоршуда нисбати Диловар Қосимов парвандаи ҷиноӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноӣ оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ин аст натиҷаи ҳамон бепарвоиҳои волидайн, ки ноболиғи тасодуфан ҷиноят содир карда то ҷинояткори касбӣ камол ёфта сарнавишти хешро доғдор ва маҳрум аз хушиҳои ҷавонӣ дар маҳбас рӯз гузаронад.